салом алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, ба ҳама бародаро, хоҳаро, умуман ба кулли мардуме ки ҳамин видеоро тамошо мекунанд салом. Бародаро, ма як чӣ гуфтаниям, дар ҳамин видео ма номерои вайбер метавем ё рақамҳои ҳамин вайбер метавем мегум саволотонро пешкаш бикунем ё ки номи инстаграмро менависам. баъзан шахсиятҳо норозигӣ баён мекунанд, шикоят мекунанд ки ҷавоб наметӣ ё ки дер ҷавоб метӣ. узри зиёд бародаро, узр ки смс ҳамчунон бисёре ки ман ҳамин медорам чанд қай успед кунам, вақти қимати худмона сарф мекунем, ҷавоб метиҳем. Ба ҳамин хотир норозигӣ накунед, наранҷед. одамизод дар худаш вақти қимат дорад. ман ҳамун вақти қимати худма барои ҳар яки шумо кӯшиш мекунам ки зиёдтар сарф кунам бародаро. ва дар комментаре як кас нависад ки оиди садамаи шаби 23 март гузашт дар ҳамин пойтахтмон, оиди ҳамун қонун чӣ мега гап зан, барое ки дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ ҳар кас ҳар чӣ мега, ҳар кас ҳар чӣ нависагия ки ихелӣ ҷавобгарӣ дора, иша турма мекунанд, ихе мекунанд. аки бародаро, дар қонун чӣ гуфтагия оиди ҳамин садамае ки ба амал омад? Дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 212 қисми 3 омадагия ки ба марг расонидан аз беэҳтиётии ронанда аз 2 нафар зиёдтар ё ки то 2 нафара аз озодӣ маҳрум мекунанд ай 5 сол то 10 сола. кодекси ҷиноятӣ моддаи 212 қисми 3 омадагия. Бидроем бо ҳамҷа хитом бихонем ва ба ӯ шахсиятое ки мисол ай дунё гузаштанд, ба хонаводаи ва ё ба аҳли байти ва ё ҳамдардии худмона баён мекунем. худованд раҳмату мағфират кунаву ҷавоноеро ки ай дунё гузаштанд. ба ҳамин хотир бародаро, ронандаҳо ҳамавақт бо эҳтиёт бошену фикри зиндагиро бикунед. ҳамин қаша фикр кунед ки ҳар вақти мову шумо ай хона берун мебироем, моро дар хона падар, модар, зану фарзанд, аҳли байтмон интизоранд. ба ҳамин хотир бародаро, ҳамавақт бо эҳтиёт бошед. баъд як кас дига навистае ки вақте ки ягон кас айти қарз дора, ӯро ба суд метиҳиву ва турма мекунанд. баъд қарзи тра кӣ метавад? яъне ки ӯ дар назар дорад ки қарзи ӯро давлат метиҳа ё ки не. дар қонуни хеле гап нест ки мақсад қарздори ту турма бирававу сумитра давлат пардохт бикунад. вай чанд соле ки срок мегира, ай турма мебирояд, ҷои кор меёва, бо ту ба суд муроҷиат мекунӣ, суд меояд ба назар мегира, ҳисоби китоб мекунад. яъне ки баъди ай турма озод шиданаш, вай дар куҷо кор кардестай, соҳиби чанд фарзандай, чанд сомон дар як моҳ расход мекунад. баъд зиёдтиша пардохт барои қарзи ту мекунад. мисоли оддӣ мегирам, мард турма мешава, ай ту қарз дорай, мисол $10,000 ай ту қарз дорай, вай турма мешава. баъди 5 сол мебирояд, ҷои кор меёва, вай 3000 сомон музди маош мегира ва дар оилаш 4 фарзанд дора. мисол вай ӯро мехирона, мепӯшона, пули свет метиҳа, пули об метиҳа, пули продукта, расходи моҳонаи ҳавая суд ҳисоб мекуна. 2000 сомонша мисол барои зиндагиш харҷ мекуна, 1000 сомони дигаша барои қарзи ту пардохт мекуна ҳар моҳ. як бора судам муқаррар намекуна ки қарзи ира биёр сразу бутебу. суд решенияшам хеле ай рӯи қонун. дар паноҳи аллоҳ бошем бародаро. дар канали ма юристиҷей подписатсия кунед ва саволои муҳим боша дар инстаграм ё вайбер метавонед пешкаш бикунед. дар ҳамин экран номи инстаграм биромадина, подписатсия кунед ҳамҷада ва бо саволое бошанд метавонед дар поини ҳамин видео пешкаш бикунед, саволотонро ҷавоб мегиред. ҳама каса дар паноҳи худо бошем бародаро.